ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахбору бо муҳимтарин хабаргузоришҳо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Савсан Ғайурзода. 16 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо истифода аз ҳуқуқи конститутсионии худ дар асоси принсипи инсондӯстонаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба муносибати 25-мин солгарди қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон лоиҳаи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи авфро барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карданд. дар лоиҳаи қонуни мазкур аз ҷавобгарии ҷиноятӣ ва ҷазо озод намудани шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятӣ нисбат ба онҳо дар баррасии мақомоти таҳқиқ, тафтишоти пешакӣ ё судҳо қарор доранд ё дар асоси ҳукми судҳо адои ҷазо карда истоданд, пешбинӣ гардидааст. мувофиқи маълумоти пешакӣ, қонун дар бораи авф ба зиёда аз 20 000 нафар гумонбаршудагон, айбдоршавандагон, судшавандаҳо ва маҳкумшудагон татбиқ мегардад. аз ҷумла зиёда аз 7 000 нафар аз адои ҷазо аз муассисаҳои иҷрои ҷазо озод гардида, беш аз 5 000 нафар аз ҷазоҳои дигари ба ҷазои маҳрум сохтан аз ҷазои ба озодӣ алоқаманд набуда озод карда мешаванд. нисбат ба маҳкумшудагони зиёд муҳлати адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ кам карда мешавад. қонуни мазкур инчунин нисбати зиёда аз 2000 шахсоне ки парвандаҳои ҷиноятии онҳо дар баррасии мақомоти таҳқиқ, тафтиши пешакӣ ё судҳо қарор доранд, татбиқ карда мешавад. мувофиқи моддаи 1 лоиҳаи қонун аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ новобаста аз муҳлати ҷазои таъиншуда ва аз адои ҷазоҳои дигари бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкумшудагони зерин озод карда мешаванд. занон, ноболиғон, мардони аз синни 55 боло, маъюбони гурӯҳҳои 1, 2 ва 3, инчунин шахсони гирифтори бемориҳои омоси бадсифати марҳалаи 4 ва гурӯҳи клиникии 4 аз рӯи таснифи байналмилалӣ ба омоси бадсифати бофтаҳои лимфоидӣ ва хунофар, сири узвҳои нафас ва пошхӯрдаи шадиди шуш, бемории ишемиявии дил, стенокардияи фаъолияти ҷисмонии гурӯҳҳои 3 ва 4 мансуб дониста шуда, иштирокчиёни ҷанги бузурги ватанӣ ва шахсони ба онҳо баробар карда шуда, иштирокчиёни амалиёти ҷангӣ дар ҳудуди давлатҳои дигар, шахсоне ки бар асари фалокати нерӯгоҳи барқи атомии Чернобил зарар диданд, шахсоне ки мукофотҳои давлатӣ доранд ва шаҳрвандони хориҷӣ. дар баробари ин мувофиқи талаботи моддаи 2 лоиҳа шахсоне ки аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир намуданд, новобаста аз намуди ҷазо аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд. яке аз фарқиятҳои лоиҳаи пешниҳодшуда аз қонунҳои авфи пеш қабул гардида аз он иборат аст ки шумораи шахсоне ки тибқи он аз адои ҷазо озод карда мешаванд зиёд мебошад. аз ҷумла занҳое ки барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум гардида амалан зиёда аз 12 сол ҷазои маҳрум сохтан аз озодиро адо намуданд, мардони синнашон аз 70 боло ба истиснои онҳое ки баъзе ҷиноятҳои махсусан вазнин содир намуданд, шахсоне ки барои гирифтан ё додани пора ба маблағи то 10 000 сомонӣ маҳкум шуданд, шаҳрвандони хориҷие ки ҷиноятҳои дар сархати 10 моддаи 3 пешбинӣ гардидаро содир намуданд, новобаста аз маҳдудиятҳои дар дигар моддаҳои ҳамин қонун пешбинӣ гардида аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд. инчунин аз ҷазо ё адои ҷазо озод намудани маҳкумшудагоне ки иҷрои ҳукм нисбат ба онҳо мавқуф гузошта шудааст ё ҷазо шарттан татбиқ карда нашудааст, ё аз адои ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ шарттан пеш аз муҳлат озод шудаанд, ё ҷазоро дар колонияҳои ислоҳии сукунат адо карда истодаанд, ё ба дигар ҷазоҳои бо маҳрум сохтан аз озодӣ алоқаманд набуда маҳкум шудаанд низ пешбинӣ мегардад. қобили зикр аст ки амали қонуни мазкур пеш аз ҳама нисбат ба онҳое татбиқ карда мешавад ки бори аввал ҷиноятҳои начандон вазнин ва ҷиноятҳои дараҷаи миёна содир кардаанд ё аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир кардаанд. аз ҷумла мувофиқи талаботи моддаи 4 лоиҳа шахсоне ки бори аввал барои содир намудани ҷиноятҳои дараҷаи начандон вазнин ва дараҷаи миёна маҳкум шудаанд, аз адои ҷазо пурра озод карда мешаванд.
ҳамзамон бо ин шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум шуда аз 3 ҳиссаи муҳлати ҷазоро адо кардаанд ё барои содир намудани ҷинояти махсусан вазнин маҳкум шуда аз 4 ҳиссаи муҳлати ҷазоро дар ҷойҳои маҳрум сохтан аз озодӣ адо кардаанд, аз адои ҷазои боқимонда озод карда мешаванд. мутобиқи талаботи моддаи 5 маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноятҳои вазнин ё махсусан вазнин ба муҳлати зиёда аз 15 сол маҳкум шуда то мавриди амал қарор додани қонуни мазкур воқеан 15 соли ҷазои маҳрумӣ аз озодиро адо намуданд ва муҳлати адонагардидаи ҷазои маҳрумӣ аз озодӣ нисбаташон то 3 сол мондааст, новобаста аз маҳдудиятҳо ва манъкуниҳо дар қонун мазкур пешбинӣ гардида аз адои ҷазо озод карда мешаванд. бо мақсади ҳифзи ҳуқуқҳои ҷабрдидагон амали қонуни мазкур нисбат ба шахсоне ки ҷиноятҳои дар қисмҳои 3 ва 4 моддаҳои 245, 246, 247 ва моддаҳои 253 ва 257 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинӣ гардидаро содир карданд, ба шарте татбиқ карда мешавад ки онҳо зарари моддӣ ба ҷабрдидагон расонидаашонро пурра барқарор карда бошанд. мутобиқи моддаи 6 шахсони дар моддаи 1 лоиҳа зикр гардида, инчунин шахсони аз беэҳтиётӣ ҷиноят содир карда ва шахсони бори аввал ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна содир намуда аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда мешаванд. дар моддаи 7 кам кардани муҳлати адонагардидаи ҷазои маҳрум сохтан аз озодии шахсоне ки амали моддаҳои 1, 2, бандҳои 6, 7 ва 10, моддаи 3, моддаҳои 4 ва 5 нисбати онҳо татбиқ намегарданд ба таври зерин пешбинӣ шудааст. ҷазои маҳкумшудагоне ки барои содир кардани ҷиноят аз беэҳтиётӣ нисбат ба онҳо ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шудааст ё барои содир намудани ҷиноятҳои начандон вазнин ва дараҷаи миёна маҳкум гардиданд аз 2 ҳисса. ҷазои маҳкумшудагоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои вазнин маҳкум гардиданд аз 3 ҳисса. ҷазои маҳкумшудагони барои содир намудани ҷиноятҳои махсусан вазнин маҳкум карда шуданд аз 4 ҳисса. дар лоиҳа як қатор ҳолатҳое низ нишон дода шудаанд ки татбиқи қонунро нисбат ба баъзе шахсон маҳдуд мегардонанд. аз ҷумла дар моддаи 8 доираи шахсоне ки қонун дар бораи афв нисбат ба онҳо татбиқ намегардад нишон дода шудааст. ба ин гурӯҳ ба истиснои занон ва ноболиғон шахсоне дохил мешаванд ки ҷиноятҳои хавфнокияшон зиёдро содир намуда бо моддаи 104, қисми 3 моддаи 110, моддаҳои 130, 131, 138, 139, 143, 1, 179, 179, 1, 179, 2, 179, 3, 185, 186, 187, 188, 189, қисми 4 моддаи 200, банди В қисми 2 ва қисми 3 моддаи 237, қисми 4 моддаи 248, қисмҳои 3 ва 4 моддаи 249, қисмҳои 3 ва 4 моддаи 250, моддаҳои 305, 310, 313, 328, 331, 332, моддаи 365, моддаҳои 395, 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум гардиданд. ҳамзамон нисбат ба шахсоне ки ба ҷазои якумра маҳрум сохтан аз озодӣ маҳкум шуданд, инчунин шахсоне ки нисбат ба онҳо ҷазои қатл ба ҷазои маҳрум сохтан аз озодӣ иваз карда шудааст ва шахсоне ки дар маҳалли адои ҷазо ҷиноят содир карданд, амали ин қонун татбиқ карда намешавад. мувофиқи талаботи моддаи 9 нисбат ба шахсоне ки барои содир намудани ҷиноятҳои пешбинӣ намудаи моддаи 104, қисми 2 моддаи 109, қисми 3 моддаи 110, моддаи 122, қисмҳои 2 ва 3 моддаи 125, моддаҳои 130, 131, қисми 3 моддаи 131, моддаҳои 137, 138, 139, қисми 2 моддаи 141, қисми 2 моддаи 142, қисми 2 моддаи 142, 1, моддаи 143, 1, қисмҳои 2 ва 3 моддаи 168,
167 моддаҳои 179 179 1 179 2 179 3 181 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 қисмҳои 4 ва 5 моддаи 184 1 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 2 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 184 3 моддаҳои 184 4 185 189 193 195 196 199 қисми 4 моддаи 200 қисми 4 моддаи 201 қисми 3 моддаи 202 қисми 3 моддаи 202 1 қисми 3 моддаи 202 2 қисми 3 моддаи 203 қисми 4 моддаи 204 қисми 2 моддаи 205 қисмҳои 3 4 ва 5 моддаи 212 қисми 3 моддаи 237 қисми 4 моддаи 244 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 248 моддаҳои 249 250 қисми 3 моддаи 252 қисмҳои 2 3 ва 4 моддаи 289 моддаҳои 307 307 1 307 2 қисми 1 моддаи 307 3 моддаҳои 307 4 308 309 310 313 қисми 3 моддаи 314 қисми 4 моддаи 319 агар маблағи пора аз 10 000 сомонӣ зиёд бошад қисми 2 моддаи 320 агар маблағи пора аз 10 000 сомонӣ зиёд бошад моддаҳои 328 329 330 331 332 қисми 3 моддаи 335 қисми 2 моддаи 335 1 қисми 2 моддаи 338 1 моддаи 340 моддаи 347 агар хабар надодан дар бораи ҷиноят ё пинҳон доштани он бо ҷиноятҳои хусусияти террористӣ ва экстремистӣ дошта инчунин ҷиноятҳо ба муқобили асосҳои сохти конститутсионӣ ва амнияти давлат вобаста бошад қисмҳои 2 ва 3 моддаи 356 моддаи 365 қисми 2 моддаи 368 қисмҳои 2 ва 3 моддаи 369 қисмҳои 2 ва 3 моддаи 370 моддаҳои 374 375 моддаҳои 382 385 қисми 4 моддаи 386 қисми 4 моддаи 391 моддаҳои 393 395 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон маҳкум гардиданд амали моддаҳои 1 2 4 ва 6 ҳамин қонун татбиқ намешаванд нисбат ба ин шахсон моддаи 7 татбиқ мегардад ва муҳлати адои ҷазои онҳо кам карда мешавад дар қонуни зикр гардида ба масъалаи занон ва ноболиғон диққати махсус дода шудааст танҳо нисбат ба он занон ва ноболиғоне ки ҷиноятҳои пешбинӣ намудаи моддаҳои 104 қисми 3 моддаи 138 қисмҳои 3 ва 4 моддаи 139 моддаҳои 179 179 1 179 2 179 3 307 307 1 307 2 қисми 1 моддаи 307 3 моддаҳои 307 4 308 309 310 395 405 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистонро содир намуданд ё онҳо барои содир кардани ҷиноятҳои дар қисми 4 моддаи 245 қисми 4 моддаи 246 ва қисми 4 моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон пешбинӣ гардида маҳкум шуда зарари моддии расонидашударо пурра тилофӣ накарданд агар андозаи зарари тилофӣ нагардида зиёда аз 100 000 сомонӣ бошад моддаҳои 1 ва 6 қонуни мазкур татбиқ карда намешавад қонуни мазкур нисбат ба шахсоне ки то мавриди амал қарор додани он ҷиноят содир карданд ё аз ҷониби мақомоти таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуданд ё парвандаи ҷиноятӣ нисбат ба онҳо дар судҳо мавриди баррасӣ қарор доранд ё аз ҷониби судҳои ҷумҳурии тоҷикистон маҳкум шуданд инчунин нисбат ба шахсоне ки аз ҷониби судҳои давлатҳои хориҷӣ маҳкум шуда барои минбаъд адо намудани ҷазо ба тоҷикистон оварда шуданд татбиқ мегардад дар моддаи 12 номгӯи мақомот ва муассисаҳое ки иҷрои қонуни мазкур ба зиммаи онҳо гузошта шудааст ва тартиби татбиқи он ба таври мушаххас нишон дода шудааст қонуни мазкур аз тарафи мақомот ё муассисаҳое татбиқ карда мешавад ки парванда ё мавод дар баррасии онҳо қарор дорад ё маҳкум шуда дар ин муассисаҳо адои ҷазо менамояд дар вақти баррасии мавод ё парванда оид ба татбиқи афв дар судҳо иштироки прокурор ҳатмист мақомоти таҳқиқ ва тафтиши пешакӣ фармондеҳони қисмҳои ҳарбӣ ва муассисаҳои
масъалаҳои иҷрои ҷазои ҷиноятӣ сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон қонуни мазкурро бо ризояти прокурор татбиқ мекунанд. қарор дар бораи татбиқи афв нисбат ба шахсоне ки дар кофтуков қарор доранд бе даъват ва гирифтани ризояти онҳо қабул карда мешавад. ин ҳолат чунин шахсонро аз ҳуқуқи дар оянда шикоят намудан аз болои қарор ё таъинот маҳрум намесозад. ҳамзамон бо ин зикр кардан зарур аст ки татбиқи қонуни мазкур доғи судии шахсро намебардорад ва шахсони мувофиқи қонуни мазкур афв шуда аз ҷазои иловагӣ ва барқарор намудани товони зарари моддие ки дар натиҷаи содир намудани ҷиноят расониданд озод карда намешаванд. мутобиқи моддаи 20 лоиҳа мақомоти дахлдор вазифадоранд ки иҷрои қонуни мазкурро дар давоми 2 моҳ таъмин намуда баъдан дар хусуси иҷрои он ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон маълумот диҳанд. пеш аз вохӯрии мунтахабҳои тоҷикистон ҷопон дар марҳилаи интихобии чемпионати ҷаҳон 2022 президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо президенти ассотсиатсияи футболи ҷопон Козо Ташима мулоқот анҷом дод. дар ҷараёни вохӯрӣ масъалаҳои ҳамкориҳои мутақобилан судманди федератсияҳои футболи ҳарду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти ассотсиатсияи футболи ҷопон Козо Ташима барои меҳмоннавозии ҳайати мунтахаби ҷопон дар шаҳри Душанбе изҳори қаноатмандӣ кард. дар ҷараёни ин вохӯрӣ президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти ассотсиатсияи футболи ҷопон Козо Ташима ба ҳамдигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. мавзӯи дигар дар ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла дар вилояти Хатлон имконоти хуби сабзишу нашъунамои гиёҳҳои табобатии кӯҳӣ ва растаниҳои шифобахш мавҷуд аст. бо мақсади зиёд кардани масоати сабзиши чунин растаниҳои муфиди кӯҳӣ ки дар соҳаи дорусозӣ ба таври васеъ истифода карда мешаванд, аҳли заҳмати хоҷагии Маҳмадшарифи ноҳияи Кӯшониён тасмим гирифтанд ки дар масоати 5000 гектар мавзеъҳои болокӯҳи ноҳия тухмии растании ровро кишт намоянд. гузориши Абдуразиқи Азиз аз ноҳияи Кӯшониён. фазои ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати нашъунамои садҳо намуд гулу гиёҳҳои шифобахши табиӣ муфид буда бархурдорӣ аз чунин растаниҳои муҳим барои соҳаи тиб имкони хуби пешгирӣ аз воридоти ҳар гуна дорувориҳо аз хориҷи кишвар мегардад. растании камол дар муҳити ватани мо махсусан дар болокӯҳҳои ноҳияи Кӯшониён хеле хуб сабзиш меёбад ва шаҳрвандон аз шидаи он ҳамчун маводи заруриву давобахш ашёи хоми тиб ҷамъоварӣ мекунанд. ин заминҳо дар шоҳрҳои Кӯшониён Данғара мансуб ба хоҷагии деҳқонии Маҳмадшарифи ҷамоати шаҳраки Бӯстонқалъа аст. дар баробари рушди соҳаи чорбодорӣ дар ин ҷо ҳамзамон кишти зироати лалмиро низ роҳандозӣ карда ҳосили фаровони ғалладона ба даст меорад ва ҳар мавсими тобистон аз ҳамин талу теппаҳои ҳамвору ноҳамвор миқдори зарурии захираи хӯроки чорво мекунанд. аз ҳама муҳимаш он аст ки дар ин манзараҳо гиёҳи камолро кишту парвариш мекунанд. аҳли заҳмати хоҷагӣ бо таъсиси як гурӯҳи калони коргарон акнун ҷамъоварии шираи камолро ба анҷом расонида боз барои мавсимҳои оянда тухми ин гиёҳро кишт мекунанд. дар кӯҳ пуштҳо аз растани ров кишт намуда аз он ҳосил ба даст биёранд. ба тарзи дастшунон кардани ҳамин растанӣ ва зиёд кардани навъи ҳамин растанӣ дар ҳамин хоҷагӣ ва аз он ҳосил гирифтанд. ҳозир ҳамин ниёли ровро шунонда баъди 2 сол ки 3 сол баъди ин аз ин шираи камол ба даст меоранд ки мақсади хоҷагӣ шираи камолро пурра дар ҷумҳурии худ ба корхонаҳои коркарде ки ба ин шуғл шавқ доранд шаҳрнома баста дар даруни ҷумҳурӣ коркар карда ба истеъмолкунандагон пешниҳод намояд. камол гиёҳи нодир буда дар шароити нисбатан гарм парвариш меёбад. бинандагони гиромӣ, ин решаи растании ров аст. инро 3 сол пеш аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии бобои Маҳмадшарифи ноҳияи Кӯшониён дар ҳамин заминҳои хоҷагӣ кишт карда буданд. баъд аз 3 сол растании шираи камол ба ҳосил меояд. дар 1 сол ҷамъоварони шираи камол ба ҳамин тарз 30 маротиба аз як реша ҳосили шираи камол ба даст меоранд ки барои соҳаи тиб бисёр манфиатбахш дониста мешавад.
گرفتن حاصل از رستنی کمال نازکی‌های خود را دارد. کارگران کوشش می‌کنند که نازکی‌های آن را رعایت کنند تا سال دیگر هم رستنی سبزش یابد. در همین زمینه تخمی‌های گیاهی کمال را جمع‌آوری کرده در چنین تل و تپه‌ها از نو می‌شینانند تا در 3-5 سال آینده تعداد چنین رستنی‌های شفایی افزایش یابد. ما کوشش می‌کنیم که کنده راه را خاک نکرده نیمش رو میبریم و نیم دیگرش رو میمونیم که برای آینده باز سبز شود و باز حاصل دهد. در حقیقت رعایت نکردن ترتیب جمع‌آوری شیره کمال به افزایش این رستنی تاثیر منفی می‌رساند. از همین خاطر به طور صنعی تخمی‌های آن را وسیع می‌نمایند. در اینجا کار نظام معین خود را دارد. هر یک کارگر موضع خاص مکان رویدن و چند بار غون داشتن آن را می‌داند. با این طرز آنها بر ریشه رستنی هیچ آزاری نمی‌رسانند و سال از سال مساحت چنین گیاه‌های دوایی را وسیع می‌نمایند. بیننده های عزیز و گرامی، این بود یک چند خبر و گزارشی که تا این ساعت به دست ما رسیدند و منظور شما نمودیم. خیر، سلامت باشید.